ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд машинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин машинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастаи мошиное ки срочно Daewoo Nexi ҳастаи Opel Vectra А, дӯстони азиз, дутайга ҳастаи Opel Vectra А, ҳастаи Opel Astra G Caravan ҳастаи ва ҳастаи Astra G Sedan шав ҳастаи. Хоб гурзавои Porter 2 ҳастаи дӯстони азиз, солои нав ва ҳастаи гурзавои Damas дӯстони азиз ҳастаи Opel Zafira ҳастаи солои нав ВАЗ 2107 ҳастаи дӯстони азиз ва ҳастаи ВАЗ 2106 ҳастаи Daewoo Tico ҳастаи Mercedes-ои сечка объёмни ва простои Astra G хетчбек ҳастаи дӯстони азиз, Opel хетчбек ҳастаи ва мошинои аз территорияи Москва ва аз дигар ҷо ҳам алишан фурӯшӣ ва курси имҷа бошад 129 сомони навора меги марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии имрӯза ҳастаи дӯстон срочнаи гурзавои Damas Xofen. Ҳамин хел маълум дошта дӯстони азиз, гурзавои Damas Xofen. Соли барои 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлия дӯстони азиз, яъне ки экономияи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. Мошин дӯстони азиз 100% меромия корта буд мекунад, яъне ки айни сезони ҳам хел мошин аст барои доставка, барои бисёрчиҳо мошин айни сезонша мошин бензинаки экономия дар 100 км мега 6 литр мега расход дорад. Моторуш мега нав, 4 балон мега нав, аккумулятор дӯстони азиз, пачка краскаш мега нав, номерош мега транзит дӯстони азиз. Хоб дӯстони азиз, мошин мега агар ки кадоме ки хоҳам мега мақсад ки бо утилизация кардан метавонем мега бо маслиҳат. Хоб мошинча салоншам тоза каста ва хелае ки як даст гашта. Ин мошин барои доставка айни сезони коршона, яъне ки мошини экономия дӯстони азиз, гурзавои Damas мошин барои доставка, барои мақсад ягон чи ва айни сезони ҳамин хел мошино ҳастад. Нархшам нархи арзон аст, срочно мега сум дар кора. Нархи ҳамин мошин 20 000 сомон. Бо ягон сум мега муомила мекунем, срочно мега сум дар кора. Хоб мошин қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, яъне ки Варзобда қарор дорад. ҳар ду рақамош рақамҳои соҳибош. Якумаш рақамҳои Вавилон дасти 82 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Тисел, инашам кор мекунад, инашда WhatsApp дорад. Мошин мегад ҳама ҷош мега 100% мотор, коробка, хоб балон, аккумулятор мега пачка. Барама занг зарем, мо маълумотша гирем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастаи боалдрон ки срочно фурӯшӣ. Opel Vectra A соли барои 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 8 литраи, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин мошин мегад, нав мегад, полни айнол мегад, мотор кардем, яъне ки мотор мегад полни зубур нав кардем мега соҳибшом. хоб мошин мегад ягон ҷои задагӣ пуштагиш мегад дӯстони азиз нестай. Мотор 1.8, яъне ки зуи бак карда ҳастанд. Бензин газ дӯстони азиз кор мекунад, як сола ҳуҷҷат дорад мегад, утлам мегад кардаги ҳастаи салоншам тоза кард ва светошам светои зура дӯстони азиз. Фақат суми хӯлия мегад, мақсад ки Россия мера мега ва хотир мошина мефурӯшем. Нархи мошина мега 23 000 мегем, бо муомила мегад мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод дӯстони азиз. хоб нархи мошин 23 000 муомила дорад. ки ҷои мошина ки нафаҳмида бошед, агар шумо ки харидор бошен занг зарем ба шумо фаҳмода метавонед. Чӣ хеле дӯстони азиз, як сола ҳуҷҷат ва утл кардаги ҳастаи мотор полни худ айнол нав кардаги ҳастаи. хоб балоншам дӯстони азиз ҳолати корияе. хоб якумаш рақамҳои Вавилон дасти ахираш 30 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 93, инашда WhatsApp дорад. 23 000 сомон аст, боз муомила дорад. шахсоне ки мехарин ама мошинчаи тайёр, моторуш нав кардагӣ, марама занг зарем, маълумота тоқа суми хӯлия илтимос мега алиш намеша, алиш вариант пешкаш наки, фақат суми хӯлӣ. дӯстони азиз, шахсоне ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳед ки дар фурӯш дар реклама мондан, дар рақамҳои боло, рақамҳои муассир барои реклама кардан WhatsApp, Telegram, имо дорад рақамҳои 2020 чизе ки ҳаста фурӯши рӯи ки реклама мемонем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон ВАЗ 2107 соли барои 2011 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлия, мотор 1.6 инжектораи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз,
мошин мега беҳтарин ҳолат 2011 сол рулш мегад гидрал дӯстони азиз документ утул мегад надора бучидега. хоб дӯстони азиз 4 та баллон мегад навастае светишам свети зур аст дӯстони азиз. хоб салоншам тоза кастае. хоб камтар дӯстони азиз камтар электрикӣ кор дора мегад дига маҷош мегад 100% ва старт стоп ихеле чиё дора мегад фақат ки мечаспонед дӯстони яъне ки старт стоп ҳама чӯш гирифтагӣ аст мегад кадоме ки мехоҳад мечаспонам мошин хай чотка мегад дӯстони азиз камтар хеле мелич мақсад ки электрикӣ кор дорад. балоншам ҳолати корӣ нархи мошинам мегад 27000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара қишлоқи Санг дӯстони азиз бензини холияе 1.6 инжектор. ин ҳами рақамҳои ҳисобшуни рақамҳои аввалон ҳам кор мекунам дар рақамҳошон ватсапа дорам дӯстони азиз. хоб мошин пулкати заводӣ мешавад сарсух маша харидага ҳастанд шахсоне ки мехоҳанд мечаспонанд мақсад ки айҷош меҷиқта заводӣ мешавад. дӯстони азиз чанд қайм маълумоте ки мо дар расодан ба шумо фаҳмодем шахсоне ки мехарин агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар прамои занг занед ба шумо фаҳмода метавонед арзонам мекунам. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон Daewoo Nexi. соли барои 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 6 литре коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега созай на ҳолати зури зур на мақсад ки бези ҳолати техникӣ миёна. хоб документош мега то моҳи мая дӯстони азиз утилизатсия мегад кардагӣ ҳастае салоншам тоза каст дӯстони азиз хай боина дискаку светои сафед мошинча хай соза бо рафта аз пеш бинем. нархи мошина мега 18000 мегем бо муомила мегад мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ яъне ки ҷиникӯла қарор доштае 18000 муомила дорад. документ ва утул дӯстони азиз то моҳи мая хай утилизаташ мақсад як умраю мақсад ҳуҷҷаташ то моҳи мая будае. хоб якумаш рақамҳои TCL дастӣ рақамҳои 05 рақамҳои ҳисобишон кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 64 инашда WhatsApp дорад. 18000 сомон аст боз муомила ва савдо дорад. ин шахсоне ки Daewoo Nexi мехарем бо муомила ва савдо дорад светои сафед маромат занг занед. дӯстон азиз нагуфтан он ки шахсоне ки дар навори мо агар мошини махолифе наёфта бошен дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. лайк аз ин навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Zafira. соли барои 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензине объем мотораш 2 литрае коробкаш автоматае сайстани мошин баъдурон беҳтаринае. мошин мега идеални сайстани дӯстони азиз. хоб мошин дӯстони азиз 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора балоноша мега навастае хадавой мега дӯстони азиз мақсад ки хадавои тӯбча хоб кондитсионер электропакет ва чихолакҳои фасон. дӯстони азиз мошин ҳам фурӯшӣ аст ҳам алишӣ ба чорвоҳ мегад мешавем ки ба говмол ва алишӣ боша мега мекунем ва сумаки нархи мошин 76000 сомон аст бо муомилаи хуб дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Файзобода. якумаш рақамҳои дастии мегафон дуюмаш рақамҳои наша дастӣ ахираш 20 инашда WhatsApp дорад. чӣ хеле гуфтум мошин 8 моҳ ҳуҷҷат дӯстони азиз балон нав салон тоза ҳай мошин чун ягон солҳои навани мошино мақсад ки гузараста берасход мешаванд сайсиянашон зурай нархш 76 мега бо савдои хуб мегад мешавад ба чорворам мегад алиш мешавад дӯстони азиз. хоб мошин дар ноҳияи Файзободай шахсоне ки мехарин ё ки ягон алишам хали гуфтагӣ мода варианда дар рақамҳошон дӯстони азиз занг занед. инчунин балон нав мегад ва дӯстони азиз хадавойшон мегад тӯбчаи бада мошина озирашда ягон влажини расход намекунед. ҳамин қабл маълумот буд расодим дига маълумотша занг занед худтон гиред срочно. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон грузовой Porter D. соли барои 2011 сол ҳастае дӯстон ки мотораш 126 мега дӯстони азиз турбо ҳастае коробкаш механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошинча мега чоткаи бадае мотор мега 126 дӯстони азиз турбо коробкаш мега 100% хадавой мега 80% балон мега 80% документ ва утул мегад кардагӣ ҳастае солона ва дӯстони азиз алишта мешавад тоқа суми холияе. нархи мошина мега 80 та мегем бо арзон муомила мегад мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисорда мошин мегад тозаи бадае нархиш 80 та бо муомила дошт нархша хай арзон гуфтам барои ки ҳамин хел састиявия хелаш 90-120 меган якада хай арзон монда бо худтон маълумот шуд дӯстони азиз гирем. хоб ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобишона ин рақамҳо дӯстони азиз ҳам кор мекунад ҳам дар рақамҳо WhatsApp доранд.
خیلی گفتم دوستان عزیز پورتر 2011 سال موتور توربو балон ҳамаш қоидави ҳуҷҷатро утулиш кардагӣ ҳастанд. Барои сурати 80 та бо савдои хуб дора мега тоқа суми хӯрияи срочна барои харидори муомилаи хуб дора. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Astra G ҳастае ки дар кузови караван мобилизатсияи 39 зур. Opel Astra G караван соли бори 6-1999 ҳастае қариб 2000 ҳастае сӯзишвориш бензини хӯлияи мотор мега 1.6 экатек сӯна яъне ки 1.6 экатеки 16 сӯна азиз коробкаш механика ҳастае ҳолати мошин беҳтарини бадай сайсениш зури бадай. Хоб дӯстони азиз ҳуҷҷат мега дорад дӯстони азиз утул мега кардагӣ ҳастае обшими 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад ва утулшам кардагӣ. Балон мега 80% ҳастае дӯстони азиз мошин мега ягон камбудӣ мега надорад. Хоб тоқа суми холиди мақсад ки ҳамаш радной асфалташ свеча свети зур ҳастае ва ягон сарапина ягон кориш нестае мошин тозаки бадай. Нархи мошина мега 64 000 мега бо муомилаи хуб мега мешавад дӯстони азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. Нархи мошин 64 та бо савдо муомилаи хуб дорад. Якумаш рақамҳои TCL дастӣ рақамҳошон кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои дастӣ ахираш 80 инашта WhatsApp дорад дӯстони азиз. Пробегшам бисёри бад нест мега соҳибшон бо ҳамаша худон қоидавӣ карда гирем мошин яъне тозаакай арзандай 64 та бо савдо дорад. Оиди мошин шумо ягон маълумот хӯ ягон саволи иловагӣ дар рақамҳои шуҷоатӣ ҳамаша ба шумо фаҳмода марамад. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузови хечбек срочна. Соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин яксола ҳуҷҷат дорад утул кардагӣ 95 сол ҳолаташ мега хуба балоншам миёна. Хоб дӯстони азиз мошина ягон расходша гуфтагӣ нест шахсоне ки мехарем бо хайхтон пурра кардан мегирем. Нархи мошин мега 25000 сомонӣ бо хай қатиқчон гав мезанем. Мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Восӣ. Оиди ҳамин Opel хечбек шумо ягон маълумот хӯ ягон саволи зиёдӣ рақамҳои мегафони ҳисобшон ва рақамҳои WhatsApp-шон маълумоти пурра дӯстони азиз гирем. Мошин тоқа суми хӯлияи алиш намешавад ва илтимос мегӯяд беҳуда норад накунед фақат харидори конкретна срочна фурӯшӣ будай. Марамад. Дӯстони азиз касе дар камхали мошини фурӯшӣ ҳастае хона замин квартира ягон техника компания ягон маҳсулот хоҳем ки фурӯш намудан реклама намудан дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp имо Telegram дорад чизе ки барои фурӯш бошад роҳи ки мо реклама фурӯшда мегузорем. Мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Mercedes-Benz C-Class H-K. Соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.8 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз ҳуҷҷатҳои мошин мега то охири сола мегӯяд ва 4 та дига мегӯяд балон пачка 4 дискакҳои рамашка электропакет кондитсионер хайбо дига маълумоти дӯстони азиз худон мегирем. ҳуҷҷаташ то охири сол ҳастае 4 балон нав хова нархи мошин мегӯяд 47000 сомон ҳастае боз муомилаи хуб дорад 47 та савдои хуб дар назди капоти мошинае. Оиди мошин шумо ягон маълумот хӯ ягон саволи иловагӣ оиди ҳамин сечка фаҳмида дар рақамҳои поимда занг зани маълумотша гиред. Ин мошин 95 не ки объёмни кардаги дӯстони азиз маълумоти пурра аз худашон. Тоқа суми холия мега алиш намешавад ва илтимос беҳуда мега дорад фақат харидори конкретна. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае Opel Astra G. Соли бори 1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.8 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аз мошин мақсад хеле расход дорад. Мотори 1.8 қабруға мега дӯстони азиз кондитсионерш мега кор мега гази ёрачур ва ҳуҷҷат утул мега надорад дӯстони азиз. Мошин ақибаш паққа ҳастае ва мошина як краска меки капотчам алиш кардаги ҳастае мошин намедонам мақсад задагиа чо кардагиам бо ремонт кардагиам мақсади обши мошин расход дорад. Як краска мекунед ақибшам рост мекунед ки нархи мошин арзон 33000 сомон моди асоибшон срочна фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар ноҳияи Фарфор бо ягон сум муомила мешавад. Ин ҳастае рақамҳошон шахсоне ки дар кор ҳастае маромад мошина хай обшим як краска мекунед. Тоқа суми холия мега срочна шахсоне дар кор ҳастае маромад занг занед. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Daewoo Tico ҳастае ки срочна. Соли бори 6-1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 0.8 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуба дӯстони азиз
суратҳои пурраш нестай бо хайхтои маълумоташа бигирӣ. ҳамин яка дата тико дора якташ асай сафед 14 000 сомон аст. инеша 9 000 сомон гуфтиса накара бода чӣ дар дошта боша. Яктага аст вай сафедай сураташ нестай вай 14 000 сомон инеиш кам савза кунами 9 000 сомон. қарор дорам дар шаҳри Турсунзодада. хуб ҳастай рақамҳои билари ҳисобӣ шуд ахира 68 шахсоне ки мехарем маромад занг занед. дӯстони азиз лайка занед ва навори моро то охири охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A сай бадронки срочна фурӯшӣ бо нархи арзон. соли 261990 астае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литра коробкаш механикае мошинега нахадвай. нархи ахири мошин 8000 сомон аст, дигар арзон намешавад. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон мошин хаяки хари сасени зури ҳолати миёнае нархшуда меарзад. нархи мошин 8 дигар арзон намешавад. хуб ҳаста рақамҳо шумо ба видео наста шахсоне ки мехарем маромад занг занед. дӯстони азиз касе ки мошини фурӯшӣ дорад, хона дорад, замин дорад, квартира дорад хоҳед ки реклама мондам дар рақамҳои ватсапи мо боло буда аст 20 соли ки реклама мекунем. лайк азен навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астай ВАЗ 2106. соли 261991 астае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 0616 мешавад. коробкаш механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аз мошин мегад аккумулятор мегад надора ва документош мегад буштаги астае ва срочна фурӯшӣ. нархи мошин 7000 сомон аст бо арзон ва муомилаи хуб дорад. 7000 сомон аст савдо муомилааш дар назди капоти мошин. мошин ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нархи мошин 7000 сомон аст 91 солае. инам хали свето мошин соз мегад хай камтар аккумулятор инам хали ҳуҷҷаташ буштаги. ягон савол дошта маромад занг занед. аз касе ки мошин дорад, хона дорад, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео